салом дӯстон, бозиҳои шаби гузашта дар чемпионатҳои аврупоӣ хеле ҷолиб сурат гирифтанд. Таваҷҷӯҳи асосӣ албатта ба бозии дастаҳои Манчестер Сити ва Челси буд. Ин бозӣ барои нигоҳ доштани поигаи қаҳрамонӣ ва интригаи он бисёр нақши муҳим дошт. Аслан Пеп ва Тухел байни ҳам бозиҳои хеле эҳтиёткорона доир мекунанд. Пас аз омадани Тухел ба Англия баланси бозиҳо 3-1 ба нафи Тухел буд. Голҳои кам дар ин бозиҳо зада шуданд. Ин рақобат истисно нашуд. Мо имрӯз дар бораи чӣ тавр анҷом ёфтани бозиҳои асосӣ дар рӯзи шанбе гап мезанем ва ду хабари дигар ҳам ҳаст ки донистани он барои ҳар як мухлиси футбол шарти ҳатмӣ аст. дӯстон, футболи зимистона дар ҷӯшу хуруш аст ва моро рақобатҳои ҷолиби интизор аст. Дар Италия Аталанта дар майдони худ ҷоизадори суперкубок ва лидери чемпионат Интерро пешвоз мегирад. Дар бозии суперкубоки Испания Реал Мадрид бо Атлетик Билбао рақобат мебандад. Оё шогирдони Анчелоти метавонанд соҳиби титул шаванд? Тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дар рафти бозии Сити ва Челси дастаҳо дар қисми аввал ба дарвозаи ҳамдигар гол зада натавонистанд. Дар қисми дуввум танҳо дар як ҳолате ки дар дуэли Нголо Канте ва Кевин Де Брюйне бозингари белгӣ дастболо шуд, ӯ ба задани гол даст ёфт. Сатҳи дастаҳоро як нуқтаи муҳим нишон дод. Сити ҳатто дар охири рақобат тӯбро ба лондониҳо надод ва умуман онҳоро ба дарвозаи худ наздик намонд. Баъди ин бозӣ ҳеҷ кас 13 холи фарқияти Ситиро тасодуф намегӯяд. Ба эҳтимоли зиёд поигаи қаҳрамонӣ дар Англия ба анҷом расид. Бозии дигари муҳимтарин дар ин рӯзи бозиҳо рақобати дастаҳои Астон Вилла ва Манчестер Юнайтед ба ҳисоб мерафт. Роналдо дар ин рақобат набуд, аммо ҳамватанаш Бруно Фернандеш ҳисобро 2-0 кард. ва аммо дар ҳайати Астон Вилла бозингари бразилӣ Филиппе Каутино дебют карда баргаштанаш ба Англияро ба ҷашн табдил дод. ӯ дар ҳар дуи гол нақши муҳим дошт. Голи дуввуми дастаи шаҳри Бирмингемро футболбози бразилӣ зад. Ин камбеки ҳақиқии дастаи Астон Вилла буд. Акнун нигарон аз он ҳастем ки Каутино ба сатҳи пештараи худ бармегардад ва Астон Вилла ӯро пурра хайрдорӣ мекунад. Баъди ин Барселона дубора барои ӯ тайёр хоҳад буд ки 100 миллион ҷудо намояд. Дар Омон дастаи Бавария бо натиҷаи 4-0 ба дастаи Кёлн дастболо шуд. ҷаҳониён хетрики навбатии Левандовскиро диданд. Акнун шумораи голҳои бозингари полшагӣ дар Бундеслига ба 300 адад расиданд. Томас Мюллер бошад асти 150-ро ба номаш сабт кард. ҳамчунин дар ин шаби бозиҳо Ювентус бар Удинезе ва ПСЖ бар Брест бо ҳисоби якхелаи 2-0 дастболо шуданд. Криштиано Роналдо дар бораи беҳтаринҳои футбол ибрози андеша кард. Аз ӯ дар бораи ду футболбози бразилӣ Роналдо ва Роналдиньо пурсон шуданд. Дар ҷавоб Криштиано чунин гуфт: дар бисёр ҳолатҳо ин аз он вобаста хоҳад буд ки ту аз рӯи кадом критерияҳо бозингари бо маҳоратро интихоб мекунӣ. Рости ман қиёс карданро он қадар дӯст намедорам. Метавонам қайд кунам ки ҳар се мо дар таърихи футбол номи худро сабт кардем. Бояд иқрор шавам ки ман ҷоизаҳои инфиродӣ аз Роналдо ва Роналдиньо бештар дорам, лекин онҳо қаҳрамони ҷаҳон шуданд ки ин барои дилхо футболбоз орзу аст. Ман онҳоро эҳтиром мекунам. вақте ки калон шудам ҳамеша бозиҳои онҳоро тамошо мекардам. ман ҳар яке аз онҳоро кумири худ меҳисобам. Роналдо ва Роналдиньо дар таърихи футбол номи худро бо ҳарфҳои тилло сабт карданд, гуфт Роналдо. Криштиано бо ҳар баҳона серҷоиза будани худро ишора мекунад. Дар ҳар мусоҳиба кӯшиш мекунад ки ба ҳамагон бори дигар ҷоизаҳояшро хотиррасону реклама кунад. Аз ин гапҳои ӯ як чизро метавон дар алоҳидагӣ ишора намуд. Ин албатта чемпиони ҷаҳон шудани Роналдо ва Роналдиньо мебошад. онҳо ҳамроҳ бо ҳамдигар ҳамдастагонаш ба ин натиҷа расиданд. Роналдоро барои қаҳрамони ҷаҳон шудан фурсат нафас ба нафас кам мешавад. Имсол барои баромадан ба ҷоми ҷаҳон Криштианоро лозим аст то сараввал Италия қаҳрамони Аврупоро аз сари роҳаш дур кунад. Ин хеле ва хеле душвор хоҳад буд. дар мавзӯи Килиан Мбаппе гардиши нав дида мешавад. Ба ҳар ҳол имконияти мондани ӯ дар дастаи шаҳри Париж вуҷуд дорад. гуфта мешавад ки ҳамлагари 23-сола зид нест то шартномаи навро бо дастаи шаҳри Париж имзо кунад. ин дар ҳолест ки қаблан дар бораи ин чиз умуман гапу садои набуд. ҳама бовар доштанд ки Мбаппе бемамоният ба дастаи Реал мегузарад. ин ҷо аслан ду вариант дида мешавад. аз як тараф ПСЖ ки бисёр чизҳоро ба Мбаппе дод, метавонист аз ӯ хоҳиши имзои қарордоди навро барои бепул нарафтанаш имзо кунад. аз тарафи дигар ин метавонад як доме аз ҷониби ПСЖ бошад.
агар Мбаппе ба он розигиаш шуд, ядробарони ПСЖ боз пешниҳодҳои навбатии Реалро рад мекунанд. Асос барои ин чиз вуҷуд хоҳад дошт ки ин қарордоди ӯ мебошад. Аз ин лиҳоз ҳуҷумкунандаи фаронсавӣ пеш аз имзои шартнома онро бо диққат хонад. Бо ҳарфҳои майдаи ноаён дар поёни шартномаи ӯ ҳарчи навиштан мумкин. Аҷиб агар барои бепул нарафтан бошад, Мбаппе ба муҳлати 1 моҳ метавонад шартнома бандад. Ин аён аст ки агар дар мавсими навбатии Мбаппе дар дастаи ПСЖ бозӣ кунад, ин қадам ба ақиб хоҳад буд. Вақти он фаро расидааст ки тахти Фаронсаро монда барои тохту тоз дар сартосари Аврупо ва ҷаҳон андеша кард. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.